Дӯстони азиз, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, мардуми ғариб нони очагина на очамай чагдон кан. Ҳози бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегем, ай сари гурӯҳ аввал зан нуна намешканам. Аввал ҷада падар тай. Аввал ай сари падарат. Иё ҳами хелана хушон мекунам, ага падар да мумкин. Падарҷон бишкан. Ина, ин раҳматӣ ай акай чилаб. Раҳматӣ инсони хуб. Шуштай, дастом ноштай. Бишкане. Биё. Ин қадар бишкане. Қаторак бесенам акаса. Бишкан, бишкан. Чала мегӯй нуна якум бор хӯрдеса. Нуни гарма тақсим кун. Ҳама шербачаҳо да тақсим кунем. Тақсим кун. Бишкан. Ҳамашон да тақсим кун. Тақсим кун битешон нуни гарм аст. Просто классный бомба. Нуни гарм аст. Бишкан. Нони очаги. Тоза. Таки нуни гарм ай бигирем. Бо оби сиёҳ. Ай даст сима биги нуни гарм. Қаб ки додарҷон биги. Исупҷон пеш биё. Биё ҷа. Ҷа биё. Я мо ай барои Аллоҳ ба хотири вай кардем ки модари меҳрубони мо, модари акай Раҳимҷон, ба хотири мо меҳмонон мо сухан кардем ки нони тоҷикӣ очагиро беҳад ёд кардем. Дар дедони очагӣ бо нони тозаи осиёбӣ карда пешниҳод. Иш ҳаққи ғарибачоай. Ин ҳаққи май ман мебарамш, ҳаққи шай, ҳаққи шай ман мебарамш. Я нуна диди на бо бачака. Я нуна диди чанд каза расид. Мега ки нумер эне гишна э ҳай шш шш. Дар хона 16 бачи дига дора, ира ман мебара. Бачаи ма да нун доде не. Не битеши ҳаққи шай ман мебарамш. Ман шаб то рӯза нун пухтам, э ҳаққи шай. Ҳаққи шай. Нона ҳамаша хӯрдан гамша камерачиро наметену. Ин ҳаққи шай ман мебарамш. Духтар ма бурдан нимкола кардан овардан ҳаққи шай. Фика? Э акай Жабор, акай Юбир. Жабор Юбир. Чӣ мекунем дӯстои азиз? Просто тақсимот кардем дар ёдам зад. Зинда ва саломат. Нони бамаза. Ҳама каса зинда бошен, мардуми ғариб. Худованд ҳама вақт нигаҳбони шумо бошад, мо бо шумо зиндаем. Ина бародаро. Я мавиза 40 қаландар хӯрдам бо ина братишкаҷоно. 15 кас. Ина 15 кас. Инҷа биё ҳама каса сразу як сурат бигирем ба ҳамин шанс. Биё ҳама ту инҷа биё. Ҳама каса. Ҳама ту биё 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 як сурат. Сразу сразу сразу. Зинда бошен бародарони ғариб. Зинда бошен ина навасои муҳтарам қош. Зич биё. Зич биё, зич биё. Ина. Зич биё. Зич биё, зич биё. Братишкам, биё нона бигир. Ина. Ҳама каса бесен, ҳама каса бесен аз суратон бигирам. Оли Исуф гардон. Ира мо ягон ҷоша намебарем. Ҳоли бисёриҳо ҳазор раҳмат мега акай Раҳими хеле бо байн дори нафаро пайдо мешавад ки э бо нуна тақсим карден, оли барои просмотр бо барои пул кор кунем. Оли бисёри одамо комментарио ҳар чизое чӣ менависонанд. Касе чизе меган намеган. Дамо чӣ газ хати мезанам ша бугӯ? Ҳамаро ҷамъ карда гирифтам. Бародаро, ма чӣ газ тамги? Ҳама каса зинда бошен. Лайк, комментарио хуба фаромӯш накунед. На да фотиҳаш кардем, да як духтарак задам. Ин комментарий ай баъд нависон заданша. Зай, пли қалина хӯрдай па. О чилаҷон. Ин гӯшт барои чӣ боша? Гӯшт? Ҳа. Барои ҳамкорон. Барои чӣ чӣ маъракай? Туй аниқ ши? Туй. Аниқ ши? Аниқ ши туй. Бая? Маслиҳат мекунем. Чӣ маслиҳат? Барои туй. Барои туй? Э не. Арӯса ёфтӣ? Ай куҷо? Ай худи Регара. Ай Регар ё? Маъқул кард? Дар шоҳиди бачаҳо кай туя мемонӣ? Арӯса дидам, рафтам, дидамша маъқул кардам, короче. Бигӣ нира. Маъқул кардам. Ай бари акай Қурбонош бигзар. Байнтон дамо. Ина, акай Қурбон як дуош метӣ барои туюш. Ҳоли аввал ташкилия аввал пешаи. Ана Худовандам бародари моро хушбахт куна. Ана ҳазор раҳмат барои инам одамое ки аҳли гурӯҳи мо дастгирӣ карданд, суханои моро не нагуфтанд. Ай барои мисол дар роҳи ризои Худованд анами Чилаҷонро дастгирӣ карданд. Ина сабаб шид ами видео ки Чиларо ҳамун духтарак дид. Шукри Худованд, чӣ мегӯянд, ҷуфти худ чаёфт. Худованд ҳамин орзу дорем ки хушбахт шава, ҳамин оиладор шава, мо дар туш дар хизмат бошем. Ҳамин бародари мо ки сабаб ҳамин касби мо шид, Худованд аҳ канда набошад. Ҳазор раҳмат, Аллоҳу акбар. Кома таваллуд кардӣ? Ин мира. Сайёра. Калина чала да сайёра. Эй, сари ҳалқаи чила да бушинонош ку монанда, болои гардани чила да бушинонош. Не, эй, пара, пара почуша бигзарон. Ина бизичои тарбия кардагӣ акай Қурбон. Номи яке аз онҳоро чӣ мемонӣ? Ака чила чӣ кор кард? Фаҳд дидӣ? Алейкум дӯстони азиз, ҳаводорони акай Қурбон, Чилаҷон, апай Сайёрабону ва инчунин апай Маҳинабону, яке аз 4 ситораи Ютуб. Ин лаҳза мо дар худи кашф шидагӣ нестанд. Ситораҳое ки ҳоле осмонро худшон интихоб мекунанд, а? Не, ҳоли осмонро дидагӣ нестанд. Ина ҳама каса ира чӣ ба ки ҷудо мекунен? Худо насиб карда боша, ина мо дар съёмкаи саҳнаҳои нави баҳорием дар худи ноҳияи Фархор, дар тарафи ина ки Қарато ки шинохтай, ини параҷа границаи Афғонистон. Ина граница ина худо насиб карда боша, ини худои ҳиндиё аст. Дар рол ҳами хела ролда мақсад ролда хайни ки маша медведай ку чӣ хайра дӯстони азиз, ай болошон созай ку, поёншона бинем, поёншонам созай ништиягай. Ака Қурбон чӣ гуфтанӣ? Саломат бошен, кас кор мубарака, ҳамаи ҷонканиёмо барои шумо. Чила чӣ гуфтанӣ? Туй кай туй ёфти духтара ку? Ина. Э, ана гӯш ку. Маҳини сибгар. Ина мегӣ. Чила, там гов меҷӯшӣ? Не, я. Чӣ бона ҷӯшидӣ сай ку? Ака майли ӯ зана гов ҷӯша, ин мардак дар хафои зана чӣ кор мекунад? Ози широ да овоза шид ки широ да об медозанд, барои ҳамун клиентҳо меях чо меҷӯша мегира мерава. Кисе ҳамно бизнесмен. Кубе чила буҷӯша? Я каре. Гов чапа накна шира. Исбе ку навбати. Ина шукно унҷа қатто. Э, мардум дига ози бовар намекунанд, мегӯянд широ да об медозанд. Чила мара нигоҳ. Чия? Буда кесиги. Гов меҷӯшӣ? Сафи, ин беҳ башура нашидам. Ина маълимаро нигаҳ кина, ёд додиста. Элом кунам. Гусалаш ку чила? Инам чила гусала бева ка элом мекунад, ин сайра. Ай да, нош о париде мире. Мардум дига шир да чила меган бизнесмен. Чо кардеси? Ку бе я бор чила буҷӯша? Э бебе. Ана тариқ қаб. Чила ис нигоҳ канам хе? Ҳа. Бего чапа мекунад, шира биги чапа мекунад. Шира биги чапа мекунад, ама шира резом дигум. Ай бало бия. Чақа ҷӯшидӣ? Ин шира ма агар акарам бихӯрам, бугӯ ҳарчи. Дастош нӯшита. Зина чи ага намедонӣ, гов ҷӯшита метонӣ? Ина ба шу тавиш дар бародаро касе мехоҳад барава чила. Ба канали Чилашо обуна шавед, ина сайёра. Чӣ мешавад? Чихтак. Э, чӣ бай биниша нуқта карда?